мақсади гап ҳар касе ки дар муҳоҷират қарор дорад баъдан бо дар тирамоҳ сар мешавад. муқаррар шудагие ки шаҳрванд аз синни 18 солагӣ бо информатсияи пурратар аз ҳамун видео метавонед дастрас кунед. Салом ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. тамошобинони азизу гироми қадр, як информатсияи нав ба маълумоти шумо расонида баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. хоб бо диққат бошед. аввалан дар ҳамин ҷо ба ҳамаи шумо як чиза тавсия метиҳам. агар нафарҳое ки бихоҳед фаҳмидан шумо аз Россия запрет доред ё ки не, ё регистратсияи шумо дар Россия аннулирован шудагӣ ҳаст ё ки не, дар рақамҳои рӯи экран танҳо дар WhatsApp-аш бинависонед, проверка мекунад ва ҷавобша мега ба шумо. чӣ хеле ки дар интернет сару садоҳо бисёр аст, чандин видеоҳорам паҳн шудагиаст оиди мушкилии шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон дар марзи Қазоқистон. хушбахтона вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон сафири Федератсияи Русияро барои суҳбат кардан, барои нишаст кардан даъват кардан ва хушбахтона суҳбат ба анҷом расид. Сафири Федератсияи Русия ба вазорати корҳои хориҷӣ даъват шуд. ҷумҳурии Тоҷикистон ин мушкилиро дар вуруди шаҳрвандонаш ба Федератсияи Русия иброз дошт. вазорати корҳои хориҷӣ ҷумҳурии Тоҷикистон дар пай мондани садҳо шаҳрванди тоҷикистонӣ дар гузаргоҳи Қазоқистон дар марзи Русия, сафири Русия дар ин бора даъват шуд ва нигаронии худро дар робита ба ин ҳодиса иброз карданд. дар ин бора аз вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон хабар дода шуд. яъне ки вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон бо сафири Федератсияи Русия барои ҳал кардани мушкилие ки имрӯз ба сари муҳоҷирон дар марз омадааст суҳбат карданд ва хушбахтона ин нишаст ба охир расид. фикру ақидаи худшона вазири корҳои хориҷӣ баён карданд бо сафири Федератсияи Русия. яъне ки анамин мушкилот махсус зери назорату зери баррасӣ кардан қарор гирифт ва худованд розӣ боша ин мушкилӣ паси сар мешавад баъди ҳамин нишасте ки вазири корҳои хориҷӣ бо сафири Федератсияи Русия суҳбат баргузор кард. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, мо хостем ки ҳамин информатсияи хуба ба маълумоти шумо бирасонем. иншааллоҳ ин мушкилиҳо паси сар мешавад ва чӣ хеле ки гуфтем вазири корҳои хориҷии ҷумҳурии Тоҷикистон барои ҳал кардани мушкилии муҳоҷирон як нишасте баргузор карданд ки ҳамин мушкилиҳо паси сар шавад то ба поён расад. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. як нафари дигаре дар ҳамин ҷо ба шумо тавсия метиҳам. агар нафаре ки саволи ҳуқуқӣ оид ба масъалаҳои муҳоҷиратӣ дошта бошад шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран дар WhatsApp бинависонед, онлайн консултатсияи юристӣ бигиред. илҳомҷон нависондай: ассалому алайкум акаи Сорбон, оиди даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ. ҳамира мегуфтӣ ки алтернативиш кай мешава ҳуҷҷат биспорӣ. ҳозир чанд сомон шудагиаст. нафарҳое ки мехоҳанд хизмати алтернативӣ анҷом диҳанд нархаш 54 000 сомон мебошад ва шумо пеш аз сар шудани призов метавонед ки рафта номнавис кунед, муроҷиат кунед. як кас нависонда: ассалому алайкум бародари азиз, як савол бениҳоят зарур мебошад. дар ҳолате ки зиндагӣ дорӣ, ҳамсари ҳалолии худат бошад, мабодое ки дар рафти зиндагӣ нофаҳмиҳо мешавад ва ҷанг мешавад, ҳамсара бизанед, дар ҳамин ҳолат қонун ягон чӣ мегӯяд ё ки не? бале, фарқ надорад ки мисол ҳамсарат ҳастай ё ягон каси дигар ҳастай, умуман мегирем лату кӯб кардан тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси ҷиноӣ омадагӣ ҳастай. яъне ки вобаста аз ҳолате дида мешавад ки шумо ба чӣ ҳолат қарор медиҳед ҳамура бара лату кӯб кардантон ва тибқи моддаи 112 то моддаи 116 кодекси ҷиноӣ дар бораи лату кӯб кардан азобу уқубат ҳамихели корҳо омадагӣ аст. меҳроҷ нависондай: ассалому алайкум акаҷон, меган аз Россия ҳамаро депорт кардестанд. ҳамин гап роста ё ин ки не? то куҷора ҳақиқат дорад? баъзан нафарҳое ҳастанд ки меган тинҷай мисол гашту гузор кардестанд, лекин боз баъзе нафарҳое ҳастанд ки бо тариқи видеоҳо ва дигар чизо нишон додестанд ки мушкилиҳо рӯз то рӯз зиёд шудестанд. ин гапа гуфта намешавад ки официально эълон кардагиянд ки ҳамаро депорт кунед, яъне хеле гуфта шудагӣ нест. мақсади гап ҳар касе ки дар муҳоҷират қарор дорад ӯ худаш дидаву доништа хубтар медонад. баъзе ҳолатҳое ҳастанд ки ягон нашрияро мебинӣ ё ягон видеоро мебинӣ, ягон кас сёнка кардагие ки ҳама рафту омад кардесай, ҳама кор кардесай
ҳамаи пайи кору фаъолияти худшай. Лекин бо баъзе видеоҳоро мебинем ки мушкилӣ дар дучор шуда яъне дигар чизро. Ба ҳамин хотир гуфтаистам ки дар ин бора ягон чизи аниқа айни ҳол гуфтан номумкин мебошад. Як каси дигар навишонда ассалому алайкум акаи Сорбон. Даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ кай тамом мешавад? Баъд кай сар мешавад? рӯзи 27 майда тамом мешавад, баъдан бо дар тирамоҳ сар мешавад ва оиди чанд фоиз шидану нашиданаш худованд розӣ бошад, пагоҳ видео мекунем, ҳамаша мегем. Маъно нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. оиди даъватшавӣ ба хизмати ҳарбӣ. Вақте ки 27 сола шуда бошӣ хизмат мебаранд ё ин ки не? Ҳамин чиза чӣ хел бифаҳмем? дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи уҳдадориҳои ҳарбӣ ва хизмати ҳарбӣ муқаррар шуда яке шаҳрванд аз синни 18 солагӣ то 27 солагӣ даъват карда шавад. Яъне ки аллакай 27 сола кишид пир кард, аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошад. Як каси дигар нависондаи салом ака. Киҳо аз даъват ба хизмат озод ҳастанд? дар ҷумҳурии Тоҷикистон чандин гурӯҳ одамое ҳастанд ки мақсад аз даъваткунӣ ба хизмати ҳарбӣ озод мебошанд. Аз ҷумла мегирем нафарҳое ки дар оила як фарзанд мебошанд. аз ҷумла нафарҳое ки ягон беморӣ доранд ва ягон ҳуҷҷати тасдиқкунанда доранд ва боз нафарҳое ки соҳиби 2 фарзанд шудагиянд аллакай. умуман дар бораи киҳо ба хизмат даъват мешаванд, киҳо намешаванд, мо видео дорем дар канал. метонед ҳамуро бидурен тамошо кунед, бо информатсияи пирратар аз ҳамун видео метонед дастрас кунед. хоб тамошобинони азизу гироми қадр, видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. то наворҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.